Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Бародаро имрӯз қарор дорем дар молбозори Ҳоҷи Шариф ҷумъабозор шаҳри Бохтар аввала Қурбонтеппа. Бародаро навор кардагем гӯҳҳои гусуладор, баррачаҳо молои майда, такачаҳоро навор кардагем, буқо барои бастан, буқачак, буқои калони савдошудагӣ, сари тарозу бародаро буқачаҳоро навор кардагем, савдошудагиёша ҳаракат кардем, молои савдошудагӣ ёфта навор кардем бародаро. видеоро пурра тамошо кунед. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ба канал обуна шавем бародаро. барои пешрафти канал яктаи лайк. мо навора сар кардем, навора пурра тамошо кунем бародаро. бори дигар ассалому алайкум тамошобинони азиз. имрӯз дар молбозори Ҳоҷи Шариф як бародари наздик хоҳиш кард ки як канал дорем, ҳар рӯза гӯҳҳои гарантини фурӯшӣ мебарорем, гӯҳҳои арзон мебарорем гуфт. барои ҳамин илтимос кард бародаро дастгирӣ мекунем ютуб канали Деҳқон Илҳом. ҳар рӯза гӯҳҳои гусоладори арзон мебарорад бародаро. медоем дар каналаш аз номи канали мо дар комментария салом бинависонед. касоне ки гӯҳ харидорӣ кардани ҳастанд, гӯҳ ҳамаш бо саволу ҷавоб шуда бародаро. бидроед дастгирӣ кунед канала. бародаро навора сар кардем аз молбозори Ҳоҷи Шариф. гӯҳи тоза шведкарпа. гӯҳ пири бад нест. гусолаш гуноҷинча ӯз гуноҷинчаам тамошо мекунем. саҳару бега 10 литр шир доштааст. бозор очову бачара 27000 кардеста. очову бачара на чочов ахили гӯҳ деимзоид гӯҳ нае бачаша гуноҷинча. гуноҷинчаша 7000 да пурсида барои молкунӣ бародаро надодааст. алоҳида намефурӯшонад. якҷояги очов бачара 27000 бозор кардааст. ҳозирашда додагӣ нест бародаро. шведи тоза. бародаро ина якта гӯҳи гусоладори беҳад калони шведпарода савдо шуд бародаро. очов бача 23000 сомон савдо шудааст бародаро. ҳозир полни ҳамаи ҷоша нишон метем шумода. ширш айда боло гуфта бо зависит айхрокаш она чочош хош сини соли гӯҳ ина шо хош будем бародаро. онаи сия гусолача шай бародаро. сия гусолачаш сия ҳаме бурай. нар будааст бародаро. буқача 23000 очов бача савдо шуд бародаро. бо фикротона дар комментария бинависед. нашод нархиш ҳародаи гӯҳ дар комментария фикрои худтона ҳатман бинависед бародаро. нашод ҳамин гӯҳ бародаро. гӯҳи гусоладори сиёҳ карпат ой майданес гусолаш буқача чандимзой дуюм гусолаш мана чочо шириш чанqa шириш 10 литр ҷӯшида 10 литр саҳару бега. нарша чанд гуфти ака? 16000 муомила дора бародаро. баса заминда бисёр наҷӯш. бозор чанд ка?
بازار 14000 بزرگ برادر. یا یه باشم بزنم یا طرفه بگذار رقم. گاب زن رقم تلفن. 3 تا 0 3 تا 0 40 40 15 01 40 15 01 برادر. خریدارا باشه محرمت. آدرس Uyaliya. подписчикам Мамуда салом расонди. Dandonu şunu meti dandonu şu. Yine dandonu şu. Tamam basa. Baradoro boşa. Baradoro govi gusolador, govi mahalli siyah. 14000 muomila dora. Yakın gusola govi yosh. Bu kaça? Bu kaça baradoro? Bana çocuğu. Hey! Aşkım. Bu coş. O ana. Tamam, tamam. Çan kaşır dora? Sarı bega 8 şir var. Bozor çan kadaka? 11 mazor bozor kardeş baradoro oziraşta dodagi reis. Yine ragar diyor. Tamam gabneyiz. Yine baradoro yakta govi ocha bacha savdo shudesta. Bachash xunojincha. Budish mi Karpat monanda ana shoxosh govi yosh. Mana chochosh baradoro. Kirshamu qayna buda o'zi savdo dora. Nuhni mazor ocha bachara o'zi savdo dora baradoro. Nuhni mazor kardesta. Dudagi nesta ineki oli. Çok bahçe. Ha? Baro YouTube aka. Ne? Çandım zoy aka. Çandım zoy. Yakım şaya. Ne malum arkadaş var. YouTube'da mı pardon? Oo. YouTube'da pardon. YouTube'da? Barolar o yak dediga. Goy milyona barolar. Ma goy maydanes. Mana. Tamosha qiling. Musulash muqacha budast. 16000 sahar bega 4 ta shir do'shtast. Musulash xela kalon shdaga bu qaraftaga bu. Chanqash dumo bu qarafta budast. Barodaro ne musulash muqacha o'z bu nishon mete. Sahar bega 4 litr shir. Dumo bu qaraftaga. Mana cho'chosh barodaro. Hadi go. Yam musulash yam nishon mete. Май бу кача шайварудоро качам пародаш сода. Качай фарг як. Ай сода пародаш. Бозор чан када ка? Bozor kadar. Ha? Bozor 13 hafsa. 13 hafsa bozor kardeşler var. Barodaro yakta govi gusoladori Allah savdo shud. Gov miona barodaro. 13000 savdo shud. 13000. Musulash mojin chas. Ya barodaro. 13000 savdo shud. Ocho bacha. Barodaro ina govi gusoladori yosh yakun gusola govi mahalliya neke na parodasha xtom bine be yagon tarifi ziyodati mana chochosh barodaro ne gusolachash oji naray moda ojicha Musulash muqacha budast barodaro. Muqacha. Ma khudi go. Yakun musula 13000 mega muomila dora barodaro. Arzu meshava. Barodaro in mola bozor 11000 kardast balandish ayvayla kaman purshidagi. 11000 balandish. Barodaro savdoshid govi gusoladori mahalli. Mana gusolachash. Surash xunojincha barodaro.
1400 сом. Сеем гусола 9400 сомони савдо шуд бародаро. Ина сумшаш ҳисоб бигир. Мана чочоша як бор дига тамошо кунед. Сеем гусола. Бародаро такача. Обсырхыш мода будаш несияш такача. Дувини мазор ҳар душ як ҷоя савдо шудааст. Бародаш ба фикрам ки чалиша. Душош он қадар калон нест. Дувини мазор ҳар душа як ҷоя харидааст. Ҳаракада. Бародаро бузголо савдо шуд. 520. Ҳар душ як ҷоя 520 савдо шуд мана. Но нар будам мода. Нарай мода. Нара? Такача. Абш як ҷоя 520 сом. Бародаро ина барачо. 800 муомила дора бародаро. Нару мода аралаш. Хушхор мода аралаша 800 муомила дора. Бародаро бозор кадагиш айнахи гуфтагиш 150-200 сом поён расходша гирифтан мегирем. 900 боша ай 700 то 750 ро ё агар 800 гуфтеста боша ай 600 ай 650 ро мефурӯшавад. Бародаро 900 барои нар мода аралаш калони майда 900 гуфтестадаги амроша айда калоншам буд мега не хели майдошам буд ай 750 ай 700 сар кадаги то 900 фрухте мега 900 фрухтагиаш аку ай нодам калонтар будаги бародаро барои калон хушхора мода якта хушхора сетта мода бародаро 1400 муомила дора бозор 1100 соми ҳар чорша як ҷоя кардааст. Надодем наи ҷамбо астай бародаро наи сетта калониш 1600 инора меошам дароз пародошонам со 1600 муомила дора ӯзи бозор чанд кадагишам мепурсем инош дута майдаш 1200 будааст бо муомила дошта. Бародаро ин аст сетта барое ки 1600 гуфтем 1350 бозор пурсидааст бародар ӯзрашта додаги нест. Бародаро яке аз калонтарин бухои бозори ҳамирӯза 33000 ҷои пулгириш соҳибиш мега хариддор 31000 кардааста бародаро ай 33 кам таракша гузашта метимега. Alman megirsin. Megire o. Megire. نه بخواه خوش باید 31 ним саҳар кардам дост бародаро ози 31 пурсидастем
Бука савдо шид 32000 сомонӣ бародаро. Сари тарозу ва акнун килоча тамошо мекунем. 764 кило буромад бародаро. 764. Сивду ҳазор сомонӣ савдо шид. 32000 сомонӣ. Ина бачаи Карпат савдо шудааст. 5200 нахели ярра дорад. 5200. Бародаро буқа барои бастан буқаи Швед Карпат 8500 муомила дорад. Бозор чанд кан? То чанд қара баландаш? Саҳар 83 караҷай, ҳозир 79 то 8000 кардаистар бародаро. Наиш меҳнимай, сиёҳ ала. Ира чанд кат бозор? 86 бозор карда, ӯзи 82 83 кардаистар. Чо? Бародаро буқо барои бастан савдо шид. Сетта якҷоя. Дута зард, якта сафед. 22800 сомонӣ. Ай буқои релис ай бародаро. Буқои релис бисёр мепурсан ина. Сетта ай буқои релис савдо шид. 22800 ҳарсаш якҷоя. 76. 7600. Бародаро ина бо буқои савдошудагӣ ёфтем ай релис. Буқо барои бастан. Ина 4 таи дига. 7000 сомонӣ. Ҳар якташ бародаро 7000 сомонӣ савдошудагиан 4 та. Пародошана мана. Инам хел парода бародаро. Ина сарошам. Ина сеташ. Соза хеле қочои паҳм-паҳмаю. Ина сирхуш камтарак сараш безеба. Бародаро буқачаҳои савдошидагӣ 11000 ҳардиш якҷоя. Тамошо кунед чӣ хел буқои сипсия шуа. Наиш пародаш хеле хушрӯб фасон. Паҳмишам созад. Иш камтар бориктар будааст. Бародаро ина буқаи чорнапёстр савдо шид. Буқа барои бастан. 8800 савдо шид бародаро. 8800.